мавсими сарбозшикорӣ сар шуд. Эмомалӣ Раҳмон фармони даъвати баҳории ҷавонон ба артишро имзо кард. баъди ба асардуздӣ ном баровардани 10 олимони тоҷик, Русия лоиҳаи эътирофи унвонҳои илмӣ бо Тоҷикистонро тасдиқ кард. истифода аз TikTok дар шуморе аз кишварҳо манъ шуд. эмомалӣ рухшона мехоҳад муҳоҷирони тоҷикро дар Британия ба кор таъмин кунад. сарбозоне ки муҳлати муқаррар гардидаи хизмати ҳарбиро адо намудаанд, моҳҳои апрел-майи соли равон ба ҳайҳати эҳтиётӣ рухсат дода мешавад. моҳҳои апрел-майи соли 2023 шаҳрвандони ҷинси мардӣ то рӯзи даъват ба синни 18 расида ва калонтар ки ҳуқуқи ба таъхир андохтани муҳлати даъват ё озод будан аз даъват ба хизмати ҳарбиро надоранд, ба артиш даъват карда мешаванд. фармонро дар ин бора раис ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон имзо кард. бар асоси фармон ба хизмати ҳарбӣ дар мавсими баҳорӣ шаҳрвандони солҳои таваллудашон 1996-2005 даъват карда мешаванд. вазорати мудофиаи Тоҷикистон раисони комиссияҳои даъват бо иштироки намояндагони мақомоти амният ва корҳои дохилӣ муваззаф шуданд даъвати шаҳрвандонро амалӣ намоянд. таъкид шудааст ки аз ҳисоби интихоби дақиқи даъватшудагон ба қушунҳои сарҳадӣ, гвардияи миллӣ ва қисмҳои ҳарбии таъиноти махсус бо дар назардошти хусусиятҳои хоси хизмат дар ин воҳидҳо дар навбати аввал пурра гардонида шаванд. раисони шаҳру ноҳияҳо якҷо бо комиссариатҳои ҳарбӣ дастур гирифтанд ки даъвати муташаккилонаи шаҳрвандонро ба хизмати ҳарбӣ ба роҳ монанд. ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурӣ супориш шудааст ки барои муоинаи назоратии тиббии даъватшудагон табибону мутахассисони бо таҷрибаро сафарбар намояд. маврид ба зикр аст ки даъвати ҷавонон дар Тоҷикистон дар тирамоҳ моҳҳои октябр-ноябр ва дар баҳор моҳҳои апрел-май амалӣ мешавад. аксар сафи қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон бо роҳи сарбозшикорӣ пур карда мешаванд. ин аст ки барои сафарбар кардани сарбозони нав ба ҷуз комиссариатҳои ҳарбӣ, раисону шаҳру ноҳияҳо, намояндагони мақомоти амният ва корҳои дохилӣ муваззаф шуданд дар сарбозшикорӣ кӯмак кунанд. ҳукумати Русия тарҳи созишнома бо Тоҷикистон дар бораи эътирофи мутақобилаи рутбаҳо ва унвонҳои илмиро ба тасвиб расонд. қарори дахлдор дар портали расмии иттилооти ҳуқуқӣ нашр шудааст. лоиҳа бо вазорати корҳои хориҷӣ ва дигар мақомоти махсуси Русия мувофиқа шуда, инчунин бо ҷониби Тоҷикистон пешакӣ таҳия шудааст. айни замон ҳукумат ба вазорати маориф ва илми Русия супориш додааст ки аз номи Девони вазирон ин созишномаро имзо кунад. бар асоси муҳтавои ин санад, дараҷаи номзади илм ки дар Русия дода шудааст ва унвони номзади илм ки дар Тоҷикистон гирифта шудааст баробар дониста мешавад. ин ба унвонҳои доктори илм, дотсент, профессор низ дахл дорад. гуфтанист тӯли чанд соли охир аз ҷониби як пойгоҳи русии Дисернет ки ба санҷиши рисолаҳои илмӣ машғул аст, зиёда аз 50 нафар олимони тоҷик асардӯз дониста шудаанд. дар байни ин нафарон шахсони мансабдор низ кам нестанд. ба далели нигарониҳои амниятии Кохи Сафед ба созмонҳои давлатӣ 1 моҳ муҳлат дод то апликейшни чинии TikTok-ро аз тамоми дастгоҳҳо пок кунанд. Ҳинд, Канада ва Комиссияи Аврупо ҳам TikTok-ро манъ кардаанд. афғонистон таҳти контроли Толибон ва Покистон ба далели муҳтавои гумроҳкунандаи TikTok онро манъ карданд. пас аз ҳаракати як баллони чинӣ бар фарози хоки Иёлоти Муттаҳида дар ҳафтаҳои ахир, ҳукумати Амрико акнун эҳтиёткортар шуда талош дорад бо имкони ҷосусӣ аз дастгоҳҳои давлатиро ба ҳадди ақал бирасонад. ширкати ByteDance ки молики барномаи TikTok аст, ин нигаронии Амрикоро нодуруст хонда, иттиҳоми ҷосусӣ барои ҳукумати Чинро рад кардааст. Конгрессии Амрико дар моҳи декабр ба ҳукумати Байден 60 рӯз фурсат дод то истифода аз барномаи видеои TikTok дар дастгоҳҳои давлатиро манъ кунад. ин иқдом ба манзури эмин нигаҳ доштани иттилооти давлатӣ сурат гирифтааст. бархе аз ниҳодҳои амрикоӣ аз ҷумла Кохи Сафед, вазорати дифоъ, вазорати амнияти дохилӣ ва вазорати хориҷа қаблан истифода аз TikTok-ро дар компютерҳо ва телефонҳои расмӣ манъ карда буданд. Канада низ субҳи душанбе мамнуъияти истифода аз TikTok дар дастгоҳҳои давлатиро эълон кард ва гуфт, ки ин барнома хатаре барои ҳарими хусусӣ ва амнияти додаҳо эҷод мекунад.
як ширкати марбути Эмомалӣ Рухшона духтари Эмомалӣ Раҳмон раисҷумҳури Тоҷикистон бо номи Профорс мехоҳад шаҳрвандони Тоҷикистонро ба кори мавсимӣ дар Инглистон ҷалб кунад. худи Эмомалӣ Рухшона сафири мухтор ва фавқулодаи Тоҷикистон дар Лондон мебошад. хабари ҷалби муҳоҷирони кории тоҷик ба корҳои мавсимиро агентии иттилооти Ховар бо истинод ба вазорати кор ва шуғли аҳолӣ расонаӣ карда, аммо дар бораи даст доштани Рухшона дар ин бизнес чизе нагуфтааст. дар ҳамин ҳол шумори онҳое ҳам ки имкони ба Британия рафтанро доранд гуфта нашудааст. одатан шумори муҳоҷироне ки вазорати кор аз фиристодаашон ба хориҷ лоф мезананд бисёр кам буда, аз вобаста аз кишвари қабулкунанда аз 5-6 то 30-40 нафарро ташкил медиҳад. гуфта мешавад ба қайдгирии шаҳрвандон барои кори мавсимӣ дар Британияи Кабир танҳо тавассути маркази машваратӣ ва омодагии пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ дар шаҳри Душанбе ба роҳ монда шудааст. раванди бо кортаминкунии шаҳрвандон дар доираи барномаи кори мавсимӣ дар Британияи Кабир танҳо бар асоси озмун бо иштироки намояндагони ширкати Рухшона амалӣ карда мешавад. пас аз гузаштан аз озмун хароҷот вобаста ба омода кардани раводид ва арзиши чиптаи ҳавоӣ аз ҷониби худи муҳоҷир пардохт карда мешавад. тамоми хизматрасонии маркази машваратӣ ва омодагии пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатии хадамоти муҳоҷират барои ба қайдгирии шаҳрвандон ройгон мебошад. ба гуфти вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Гулнора Ҳасанзода ки зимни нишасти матбуотӣ 13 феврал изҳор дошт, дар соли 2022 бар асоси шартномаи тарафайн бо иштироки намояндагони ширкати Профорс 383 нафар дар Британияи Кабир бо кор таъмин шуданд.